номаҳои падар. номаи сеюм. ин асрор ба ту кӯмак хоҳад кард. ба тавассути онҳо ту дар таҳсил, касбу кор ва ҳаёти шахсият муваффақ хоҳӣ шуд. ман ба ту 9 сирри меҳнатдӯстиро ошкор мекунам. онҳо мушкил нестанд. танҳо ҳамеша онҳоро истифода бурдан лозим. инак дар хотир дор. якум. шахсиятҳои бузург на аз зебоӣ ва суханварӣ, балки тавассути заҳмат ва меҳнати тоқатфарсо ба натиҷаҳои назаррас муваффақ шудаанд. танбалӣ ва беҳудагардӣ дар дарахти хушамал сабз намешаванд. танҳо меҳнати миёншикан роҳро ба сӯи зафар ва бузургӣ мекушояд. дуюм. меҳнат туро аз рафтори бад ҳимоят мекунад. меҳнат муҳофизгари ҷавонон мебошад. мехоҳӣ худро ҳимоят намоӣ? меҳнат кун. ҳифзи боэътимод барои ҷавонон ин амали муфид аст. дар ту майл ба шикоят ва ҳисси ночиз, норозигӣ ва беҳуда гузаронидани вақт пайдо намегардад. хатари гирифтори одати бад ва алоқаҳои нобоб туро таҳдид наменамояд, зеро тамоми ин тамоюл ҳангоми бекорӣ ба кас фишор меоваранд. сеюм. танбалиро дар худ мағлуб кун. писарам, то замони одамӣ арзи вуҷуд дорад, танбалӣ ҳаст. беҳудагӣ азимтарин лаънат аст. худо ба одамон асабу мушак ва узвҳо ато намуд. намебояд аз бекорӣ ин узвҳо лоғар ва заиф гарданд. ба тавассути меҳнат онҳоро бояд обу тоб ва афзоиш дод. бузургтарин душман ба инсон худи ӯст. танбалиро мағлуб месозӣ, бар худ зафар меёбӣ. чорум. беамалӣ мекушад. ҳеҷ чиз касро лоғар ва ба нестӣ намебарад ба ҷуз беамалӣ воқеӣ. танбалӣ оромона ва шаҳдомез касро фано месозад. ҷони падар, ҳаргиз ба доми ӯ мубтало машав. ҷаҳон барои танбалон биҳишт намегардад. панҷум. коре ки имрӯз имконпазир аст, ба фардо магузор. арзиши вақт ченак надорад. вақти наврасии ту ман ва модарат ҳамеша кӯшиш ба харҷ медодем, ки ту коратро нимтайёр нагузорӣ ва ҳаргиз то фардои дигар таъхир насозӣ. агар имрӯз имконияти амалӣ кардани кори муҳайё бошад, ҳаргиз онро то фардо магузор, чунки пас гузоштан ин рафтори бемулоҳизаи афроди сусирода аст. шашум. меҳнатдӯстӣ подоши худро дорад, танбалӣ низ. писарам, меҳнатдӯст ҳатман подоши худро мегирад. ту аз накӯии ҳосили худро гирифта аз муваффақиятҳоят шод хоҳӣ шуд. агар ман ва модарат заҳмат намекашидем, бо арақи ҷабин нон пайдо намекардем, бо бедорхобиҳо шуморо ба воя намерасонидем, кӣ медонад, шояд мо аллакай лоғару дарманд мебудем. нафароне ки танбалӣ ва беэътиноиро дар худ парвариш мекунанд, ҳеҷанд. онҳо заифанд. мушкилотҳои ҳаёт чунин ашхосро бармаҳал мешиканад. ҳафтум. аввал меҳнат, баъдан бозӣ. бозӣ, дилхушӣ, истироҳат ин хуб аст. мо бояд ҳар амалро дар вақташ иҷро намоем. лекин ҳаргиз магузор
ки дилхушӣ мақоми аввалиндараҷа дар ҳаёти ту дошта бошад. Инро ҳамеша дар хотир дошта бош. 8. ҳамарӯза дар пеши худ вазифа гузор. ҳадалимкон тамоми корҳоятро дар давоми рӯз ба нақша гир. рӯйхати корҳоеро ки зарурияти хоса доранд тартиб деҳ. баъдан барои ҳар яки онҳо вақти муносиб ҷудо намо. бо як интизом ва тартиб онҳоро амалӣ намо. 9. корҳои ҷисмонӣ барои ақл ва идрок фоидаовар мебошанд. меҳнат малҳами шифобахши манбаи накӯкорӣ мебошад. агар дар баробари корҳои фикрӣ амали ҷисмониро илова намоем, қобилияти ақлонии мо мукаммалтар мегардад. вақте ки саргарми коре набошем, хаёлат аз фикрҳои ноқис пур мегардад. ногуфта намонад, меҳнат касро ҷавон нигаҳ медорад. инро аз таҷрибаҳои худам мегӯям. бо муҳаббат, падарат.